салом алейкум аз шаҳри левакан мардуми шарифи тоҷикистон. имрӯз ба ном мухолифи тоҷик Муҳаммадибой Садриддин доходи яксолаш нишон дод. дар экрани десед как будто Муҳаммадибой Садриддин дар як сол 6000 евро доход дошта. иқбол исоқ фаиб хушрак медона дар як сол не ти нигадияй дар як моҳ ай 10000 евро боло кор мекунад. дар як туй ишон додаи группа бисёр экстремистора хисанди кардае ки муожаи 10000 евро зиёд кор киси. Даже ман медонам ай 1000 просмотр ти курнамак Муҳаммадибой Садриддин чанд кор мекунӣ. иқбол инаера аз группа бисёр экстремистон мароӣ кардан. нигоҳ не оригиналай ти отпушни имрӯз ишон додӣ фаршивияй. иқбол у одамое ки тира бовар мекунанд у кантушое ки тира имрӯз дастгирӣ кисан мо кантуш нестем ки тира бовар кунем. кантуш одам тира бовар мекунад. ҳарча дар рӯи экран мемонам. ина якмаш оригиналай. Муҳаммадибой Садриддин ютуб маҳкам шуд дар театри Российской Федерации. чӣ кор мекарда бошед беҳунаро? имрӯз дар видеои 25 минута 18 минут тал бидаед. как будто 5000 евро қарздор будаед. ба рубле 500 ҳазорак мегабо. е мардуми ғариби тоҷик имрӯз мо чӣ азобое кашидем. имрӯз Муҳаммадибой Садриддин у одаме ки ҳар минути секунд ки каналш дар назорати ФСБ ҳаст буромада Российской Федерация диктатори террорист гуфтеса аст ва имрӯз мебурад меяд ки 500 ҳазорак мешида. 500 ҳазор рубле мешида. иқбол матара намефаҳмам отпушни чӣ ба евро талаб намекунӣ рубл талаб мекунӣ. рӯзмети мардуми ғариби тоҷика ҳамин европара дастгирӣ киси айнамуша пул талаб кард. иқбол ҳақиқата бубро нишон бите. иқбол ти худат хушвақт медонӣ ки ман қазгирам. дар канали Ояндаи миллат кадом нигадияи ман против видеокарӣ ҳастам онро то пишти панҷара набарам, ман хаб намекунам. мефаҳмӣ иқбол агар ман тира зинда ба хаб накунам фарзандои тира ман ба хаб мекунам. иқбол ай пишти ту дар як сол ҳазоро ҷавонои ёш пишти панҷара рафтагӣ ҳастанд. то ҳозира мардум депортатсия шуданд аз территорияи Российской Федерации. ман хурсанд ҳастам ки ютуб маҳкам шуд дар территорияи Российской Федерации. то мои мард бояд дар ҷумҳурии Тоҷикистон ютуб дар назорат бошад. ман намедонам ояндаи шумо чӣ мешавад. гадои интернети фоҳишҳои интернети ба ном мухолифи тоҷик ва ба ном муҷоҳид. ман гуфтам будам ки 2025 нобуд мешавед шумо фоҳишҳои модели США. Муҳаммадибой Садриддин соли нави 2025 муборак отпушни.